алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастем. ҳозир мо берун биромадем. яду чиза кас кардаги будем, бояд ай почта гирем. аввал хостем почта равем. боз мо ниятмон ҳаст ки аслан равем, ягон чизои барои пухтан барои ида харем. имрӯз шавҳарам ки вуқарной будам, барои ҳамин хостем ки пешакӣ харем. аввал ҳозир мо вай мерем, почта мерем, баъд ашан мерем. ай почта ки омадем. ман заказ карда будам ай интернет. ҳавай омада чизом ядуташ акнун бо мода коғазча омада ки чизи гармон омада. ҳавай гуфтем ябор рафта бинем ки чӣ омада. ҳавои мо имрӯз камтар хунукакай, шамолай. детски площадкаи но ҳама маҳкам кардагиянд. мо ҳоло ҳам нарасидем. бу аввал мо ҳоло ҳам нарасидем ба почта. камтар дуртар будай. мо ба дуруни домо рафтестем. инҷа бинем чӣ қадр хушрӯ шудай. дар канали ман чанд қабоз влогҳо дер баромадестад. ман дер влог кардестам барои ки чӣ қадр мебинед карантин хонада бо рамазонай. ҳавая ҳечи сёмка карда наметавонам дар хона. фақат пухтупаз ягон кор мекунем хонада. хали дар влогҳои дар каналҳои ман ҳаст. барои ҳамин мокае ки берун мебароем мехоҳам ки каме ба шумо влог синат кунам. каме ҳавоямонро ба шумо нишон диҳам, беруноямонро. як рӯз ки мо чӣ кор мекунем ҳавая мехоҳам ки ба шумо нишон диҳам. бо ман бошад ҳама вақт дӯстонам. маро дастгирӣ кунед. мо почта дарасидем. бачаи мо хор рафта берунда. ҳамин ҳавои тоза нағз даку даку хоб мекунам. мо берун биромадем, сразу хоб рафт. аз шавҳарам дар омадан. ранги бинам ки мо чӣ омада за каси мо. дӯстон мо посилкамона гирифтем. ина миноя омадаян заказ кардаги будам барои кӯдак. чӣ хел майдак хушрӯ ҳозир мешаваша. мо айбан ана мисевай ба фикрам. ҳамаш севай. дарахтои сев будем. сев мехӯрем да насиб. меша ки як рӯз биёед так шуда шинӣ таам гирӣ. ин тараф буда будиям. бисёран ки ҳама ҷошта ҳаст. ҷои зор ҳама сабза дарахтон.
Gultacan sevmek memnunum. اومده همه چیزای در کره خریدیم. موزه خونه رفتیم. اگر درخت هم عزیز امروز ما همین بنفشه را خریده مایشم. ما یک تا داشتیم هم خیلی و مایدهک بود. برای کودک آبازی میدرونیم. کودک نمیشود مایدهکی است و آبازی کردن نقص نمیکند. امروز همین خریدیم. آنجا هم همون چیزی که ما زکس کردگی بودیم. این بینیم چند قهقه این حاضر میپسونی دیگر نمیشود. این بینیم این رزمری 19 هایو این باشه رزمری 11 و مایده بوده. نمای تاجیکستان روی کردگی بودن. اینش هم ما خودم مزکس که کردیم. مایده خیلی این ماهاش نمی شود. ماه دیگر روز مایده که میکنیم. با من این خیلی شبکچه زکس کردم. بیت شبکچه این نقص مسیر واسم نقص ولی یک دو چیزی که باز زکس کردگیم خود و یا ناومدیم. فقط همین دو چیز اومده. سمی عزیز با همتون خیر. خدا نگهبانتون باشه.